салом алейкум мардум. Телефони Samsung A55 ҳозир ҳами телефона тест мекунем. Дар дрео кор мекарда. Кор мекуна, намекуна, ма ҳозир мебинем. Телефони Samsung A55 8 ва 8 мешавад. Дар магазини Diafone ҳаста. Номеро дар рӯи экран ҳам метавонед заказ кунед. Ва ранги сиёҳ, лайм ва фиолетови. Телефон ина 100% кор кардааст. Камераош 50 мегапиксел, процессор бошад Snapdragon 1480 дар дреи бошад тока кабел мешавад, кабели Type-C ба Type-C ва ҳозир мебинем дар дрео кор мекунад, намекунад. ҳозир мебинем полностью. Опа, рафт. Полный телефон 100% кор мекунад. Дар дрео метавонед заказ кунед магазини Diafone ва агар шумо телефоне ки дар дрео кор мекунад ва аз Samsung последни модели шумо дар халли телефоно дар кор бошад, номеро дар рӯи экран метавонед магазини Diafone заказ кунед ва қатъи шумо бояд дар дрео кор мекардаги тест кардаги Samsung A55. Дар видео ҳата лайк мо.